дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии исломии Эрон Масъуд Пизишкиён бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ хатсайрҳои ҳавоиро афзоиш медиҳанд. аввалин парвози ҳавопаймо аз Душанбе ба Кӯлоб. Ҷаҳонгир Салимзода раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд интихоб шуд. президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нишони эҳтироми баланд меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиёнро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. саҳни фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба хотири пазироии арзандаи меҳмони олиқадр бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони давлатҳои Тоҷикистон Эрон ва шиорҳои тараннумгари дӯстии мардумони ду давлат идона оро ёфта буд. барои истиқбол роҳравии сурх густурда шуда афсарони горди фахрӣ аз ду тарафи роҳрав саф оростанд. зимни суҳбати кӯтоҳ ки дар толори фурудгоҳ баргузор гардид, сарони ду давлат доир ба барномаи нахустин боздид ва сафари давлатии Масъуд Пизишкиён ба Тоҷикистон табодули назар намуда, аз ҷумла изҳори боварӣ намуданд ки он дар таърихи муносибатҳои ду кишвари ҳамзабону ҳамфарҳанг саҳифаҳои нав боз мекунад. ҳамзамон президенти ҷумҳурии исломии Эрон дар доираи сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба майдони дӯстии шаҳри Душанбе ташриф оварда дар пояи муҷассамаи асосгузории давлати тоҷикон Исмоили Сомонӣ гулчанд баргузошт. дар маросими гулчандбаргузорӣ президенти ҷумҳурии исломии Эрон Масъуд Пизишкиёнро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. бояд гуфт ки сафари давлатии президенти ҷумҳурии исломии Эрон аз 15 то 17 январи соли равон дар Тоҷикистон идома ёфта, зимни он мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Эрон, имзои шумораи зиёди санадҳои нави ҳамкорӣ ва чорабиниҳои дигари муҳим аз ҷумла тиҷорию сармоягузорӣ ва илмию адабӣ дар назар аст. дар ҳошияи сафари Масъуд Пизишкиён маҳфили шеъру адаби Тоҷикистону Эрон баргузор гардид. ҳамоиш дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон баргузор гардида, як гурӯҳ шоирону аҳли адаби Тоҷикистону Эронро ба ҳам овард. дар ин маҳфил намояндагони дуҷониб баромад карда, таҳкими равобити фарҳангу адабиёти ду кишварро муҳим арзёбӣ карданд. дар идомаи маҳфил меҳмонон аз осорхонаи Китобхонаи Миллӣ ки китобҳои нодир ва дастхатҳои қадима дар он маҳфузанд боздид карданд. Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ ҳамкориро дар соҳаи ҳавопаймоӣ тақвият медиҳанд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ҷарони мулоқот маҷмӯи масъалаҳои марбут ба таҳкими ҳамкорӣ барои рушди сайёии ҳарду давлат бо назардошти афзун намудани хатсайрҳои мустақим байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва мамлакати шоҳигарии Арабистони Саудӣ муҳокима гардиданд. ҳавопаймои Тоҷик Эйр санаи 15 январ соати 10:20 бо вақти маҳаллӣ бо 17 мусофир аз шаҳри Душанбе парвоз кард ва соати 10:50 ба шаҳри Кӯлоб фуруд омад. аз шаҳри Кӯлоб ҳавопаймо соати 13:30 парвоз намуда, соати 14:00 ба шаҳри Душанбе фуруд кард. парвоз аз Душанбе ба Кӯлоб 30 дақиқа давом кард. бояд гуфт ки парвозҳо бо ҳавопаймои АН-28 анҷом хоҳад шуд ва нархи чипта 300 сомониро ташкил медиҳад. хабар медиҳад Азия Плюс. дар ҷаласаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд номзадии Салимзода Ҷаҳонгир Салим ба вазифаи раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд пешниҳод ва бо ҷонибдории аъзои кумиҷроия мавсуф раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд интихоб гардид. дар ҷаласа ҳамчунин муовини раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Мирзо Қосим Каримзода, муовини раиси вилояти Суғд Зуфар Исмоил
Ализода, аъзои куми иҷроия, фаъолону собиқадорон ва аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан иштирок карданд. ҳамзамон дар ҷаласа нақшаи чорабиниҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд вобаста ба тарғибу ташвиқи паёми Сарвари давлат, нақшаи фаъолияти кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд барои соли 2025 тавсия гардид. ҷаласа бо вазифагузориҳо ва нақшаҳои минбаъда ҷамъбаст гардид. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.